мая гӯшке саро дарав чи тез кадаги бори Саидай мешиносӣ? Ком Саида? Саидаи дингака яку сибишкани фуршада пеш корвон. Мешинос шохия? Ман намедонам вай кия. Ана вай намия роӣ кард гуфтак бигира. Ҳай. Саидаш Ман ки бу? намедонам асари кия гуфтестай. Ини духитам роӣ Ман кард, асари духиам ки дод бу гуфтак ки мешакам, авай расон. Эти девонаи чи? Ман кӯҳ дорам ку ҳол дар сари ҳар дод мериём инамҷа. Асал кун тара гири 1 минут бед икал дурӯғ мега. Го чихе ман дурӯғ Дига мегӯм? хона Ина да надим, падези ва ё риди фаҳмидӣ? акаш саҳарқа Фаҳмидӣ? қор рафтана ҷиқидай гӯйит яку. Эвая ман наридам. дурӯғ нагӯ. ҳалим ҷура саҳар карочи мая марҷона занг зад гуфтак ки ҳалима рав Ман Ҳалим ном дар надорам. даҳани дари падези мо ридай очам саҳар кор рафтанда гӯша ҷиқидай. Барои ҳамин проблема нашава гуфта сумкаи падаркадагита мана дод. Гуфта гира Ай, сумки илтимос дига мара И занг сумки назана кия набия. Икал руша Ҳол сиёҳ бесто. мекунам. И Да ҳама сепичкаи мардумаи чай дод кунда ранги мегам. гарданбанд Асал чизи 1 минут беохӣ. Гуфтам ҳамин қашидаи дамои Ози куда сари кал туф када ку. Ман то ҳоли Ама аспар шаб ядам шаб монда мекунад, мегардам. фаҳмидӣ? Бо давай Ки май сепичка чапа монда мехарияду. наметунӣ. Ман Ту то намо ҳоли кали ку хирае бовар салфетка мекунӣ, монда неки каштам. май Неки ту сағзан ҷеркаша бенамус. бовар намекунӣ. Май сумки беватагир пеша ҳаму равкаданӣ. И лайк намонд.